дуруд ба ҳаводорони каломи бадеҳ. хуш омадед ба саҳифаи 1000 китоб. китоби навбатие ки дар саҳифаи 1000 китоб маълумот медиҳем таҳти унвони ОФТОБИ ТАРБИЯТ ки ба ифтихори 30-солагии Истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия шудааст. Мураттибони китоби номбурда Фирӯза Худойдодова, Абдурауф Муродӣ ва Сайфиддин Сунатӣ. муҳарирон Хайринисо Юсуфӣ, Меҳмон Бахтӣ, Ҳабибулло Раҷабов, Ҳайдаршо Пирумшоев ва Абдурауф Муродӣ мебошанд. китоби номбурда аз тариқи Муассисаи нашриявии Маориф соли 2021 омода шуда ба нашр пешниҳод шудааст. китоб аз 352 саҳифа, яъне 22 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои дарунии китоб якранга буда, муқовааш низ ранга мебошад. китоб ба сифати аъло дар матбааи ҷамъиятии саҳомии пӯшидаи Графика Принт чоп шудааст. дар аннотатсияи китоб омадааст: дар меҳвари ҳастии инсон тарбия қарор дорад. маҳз тарбия ба ҳар як фард барои фаъолона зистан дар ҷомеа, мавқеи шоиста доштан ва дорои хислатҳои ҳамида будан замина фароҳам меоварад. пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармудаанд, ки тарбия муҳимтарин василаи ташаккули маънавии инсонҳост. воқеан ҳам бидуни тарбия инсони комил будан имкон надорад. аз ин ҷост ки аҳли илму адаби тоҷик аз аҳди бостон ба ин масъалаи мубрам таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир кардаву бо нигоштаҳои муҳтавоманду корагари хеш дар тарбияи аҳли ҷомеа хизмати шоиста кардаанд. китоби ОФТОБИ ТАРБИЯТ бо нияти бештар ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҳамагон ба масоили марбут ба тарбия дар заминаи руҷӯъ ба осори адибону олимони барҷастаи халқи тоҷик таҳия шудааст ва умедворем ки мақбули доираи васеъи хонандагон мегардад. ин буд маълумоти мухтасари библиографӣ дар бораи китоби ОФТОБИ ТАРБИЯТ. хайр, то боздид дар саҳифаи 1000 китоб.